ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Навори навбатии мо аз Корвон тарафи Тиллобозор 7 дарвоза 6 риад мебоша ва дар инҷа намхе туникаҳои беҳтарин омадагиай. Ино ҳам почадорш ҳаст, ҳам бепоча, ҳам якум сорт дорам, дуюм сорт. Ози ман мефаҳмонам ки кадомаш чанд сомай. Почадорои якум сорташ 290 сомонай. И материалҳо ранги трафикое ки будан ғавсако. Анам хелеай ҳичи намеша. Чӣ хеле ки медонед, ана материалҳои трафика ҳичи намеша. ғавс хушрӯ бо ҳар як вақте ки мешувиша на кушод меша, на пад мезана. Хулас беҳтаринай. Почадораш 190 сомонай, 290 сомонай, бепочаш 190 сомон. Вайш якум сорташ боз дора ҳами чиза. Дуюм сорт ҳам ёдам. Дуюм сорташ почадораш 200 сомонай. Марҳамат тамошо кунед, агар дар кор боша дархост кунед, мо доставка мекунем без размерниян размерушон. Инчунин дар инҷа намхе ламиражо ҳастай, ламиражои бори гуанҷу. Медонед чӣ хеле ки гуанҷу баробарди туркӣ қариб мефурӯшанд ами ваёша бороша, барое ки сифатошон беҳтаринай. Инаи ламиражо балшимеркаян. Нархҳои ино 250 сомон нархи донашай. Касе ки мисол бисёр мегира боз скидка мешава. ин тарафда ҳиҷобо ҳастанд. Ҳиҷобо нархошон аз 350 сомон то 380 сомонай. ин агар дар кор боша нависед. ҳастанд амин ду киртаи аввал будагиёра бинед. ин материалшон халадок айне ки 250 сомониян ва ёям размерҳои калон доранд. Анаи трафикора, анаи дуюм сорташ анаи намудай дӯстони азиз бинед 200 сомон ҳамроҳи брукашона тёмнасини дуюм сорташ буд. анаи намудо боша ангоркаи тонкия инаи ваё инаи кирто ёям размерҳои калонанд. нархи ино 180 сомонай нархи донаш. фасоношоне ки хушрӯ духтагиай дӯстони азиз. ана мехе туркӣ стилои туркӣ кати духтагиай метавонед интихоб кунед. хулас ламиражоро тамошо кунед. беҳтарин ламиражои сангчои тоза кати